салом дӯстон, футболи дастави ҷамъбаст шудаасту равзанаи трансфери дар Аврупо кушода. Дар Тоҷикистон ҳам як муомилоти муҳими трансферӣ шуд ки ин ҳам ба Ростов гузаштани Якимов мебошад. Аммо барои мо ин ҷолиб аст ки чаро Рустам бо нархи кам фурӯхта шуд. 250 000 арзиши камтар аст барои яке аз беҳтарин дарвозабонҳои Осиё. Бисёриҳо ҳайрон шуда истоданд. Ман ҳаминро мегӯям ки трансферҳо аз ҷониби ФИФА назорат карда мешавад. Агар ягон кас фикр кунад ки маблағ зиёдтар асту дастҳо миёни ҳам маслиҳат карда бошанд, ба ҳар ҳол ба фаъолияти минбаъдаи Якимов дар дастаи наваш барор мехоҳем, лекин бояд он расман тасдиқи худро ёбад. То он вақт хабарҳои дигар пешниҳод мешавад. Танҳо бо як лайки қиматбои худро мондан метавонед навори навбатии моро тамошо кунед. Дӯстон, тамошои бозиҳои мунтахабҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осону пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. инсайдери асосии трансферҳои футболӣ Фабрицио Романо ин навбат менависад ки Атлетико Мадрид ва ПСЖ нисбати Хулиан Алварез таваҷҷӯҳ карданд. Ин авловари аргентинии Ман-Сити аслан форварди дуюми шаҳриён мебошад, вале барои дастҳои чун Атлетико Мадрид ва Гранди Парижӣ метавонад форварди рақами аввал шавад. қаҳрамони ҷаҳон дар сафи Аргентина мавсими аллаки қаблӣ 47 бозӣ гузаронид, 18 гол ба сама расонид ва ҳамчунин 12 ассисти голӣ иҷро намуд. ин номерҳо аз оне мегӯянд ки на аз ҳисоби вақти будан дар майдон мушкилӣ дораду на аз ҳисоби голзаниҳо дучори ғамгинист, аз ҳисоби гирифтани пул аниқ ягон дард надорад. аз ин рӯ агар бозингар бо лақаби тортанакро майли рафтан омода бошад, метавонад тобистон дастаи шайхонаро иваз кунад. зодаи шаҳри Калчин Алвареси 24 сола ҳанӯз соли 2022 аз Реал ба тими Пеп омад ва дигар ин ҷо бо гирифтани ҷоизаҳо ҳар мавсим хушу хурсанд аст. вале агар пули бештару нақши дигар ва ҷоизаҳои камтар барояш форад, пас метавонад тими роҳати шайхонаро як тараф гузорад. як хабари дигари фаврии Фабрицио Романо аз олами трансферҳо ба корҳои бозории Реал рабт дорад. ин маврид албатта аз хабари нав намегӯем ва танҳо атрофи гапҳои пешин маълумот пурра мекунем. чӣ тавре пештар ҳам гуфтем ки Дэвис аз Бавария ба Реал меояд, ҳанӯзам гапҳо хушку холӣ нестанд. ин гузариш аз сатҳи овозҳо метавонад ба ҳақиқат табдил ёбад, зеро Реал сари ин масъала кор мекунад. бозингари мунтахаби Канада Алфонсо Дэвис ҳам метавонад ба самти Мадрид роҳсипар шавад, вале ин ҷо гузариш ба зудӣ роҳи ҳалли хешро пайдо карда наметавонад. аз як ҷониб пешниҳоди Бавария оиди шартномаи нав барои Дэвис ба қавли то ҳол ҷон ҳам дорад. даромади гап шартномаи феълии бозингар бо мюнхениҳо то соли 2025 аст. Алфонсо Дэвис ҳам то ҳол қарори тамдидкунии шартномаро набаровардааст ва бештар майли рафтан ба Реал кардааст. аз ҷониби дигар бошад Реал намехоҳад аз барои Дэвис 50 миллион еврои гуфтагиро диҳад. иртиботи трансферӣ бошад танҳо бо вуҷуди шартҳои муфид барои тими испанӣ амалӣ карда мешавад. ин ҷо агар ҷонибҳо дар мавриди нархи гузариш ба мувофиқа наоянд, пас Дэвис як мавсими дигар интизор шуда бепул метавонад ба Мадрид равад. Реал Мадрид аллакай нафари 180 миллионаи бо номи Мбапперо бепул оварда тавонист. ин далел аз он мегӯяд ки овардани Дэвис ҳам бепул барои дастаи Перес ба таври садфоиза имкон дорад, зеро бозингарон худ аз барои Реал шартномаро бо тимҳои хеш тамдид намекунанд. як бозингари қобили таваҷҷӯҳи чемпионати Олмон дар бозори тобистона ғайр аз бозингарони Бавария шефи девори дифоии Дормунд мебошад. гапу хабарҳо он аст ки Рома метавонад бепул Матс Хумелсро ба Италия барад. римиҳо дар имзокунии шартнома бо бозингарони собиқадор таҷрибаи ғанӣ доранд ва ин навбат ҳам метавонанд даст ба кор шаванд. гуфта мешавад ки бозингари таҷрибадори олмониам розӣ аст ки маоши камтар бигирад, агар албатта барояш шартнома ба чанд соли дигар пешниҳод кунанд. иштирокчии финоли лигаи чемпионҳо ки чанде пеш бо бохти замбурҳо хотима ёфта буд, бо ҳамин метавонад дастаи нав пайдо кунад. Хумелс ки баъди чунин мавсими бо барор ба таври ғайриинтизор аз ҷониби Нагельсман ба Евро 2024 даъват нашуд, дар Италия метавонад ба ҳамагон исбот кунад ки ҳоло ҳам ҷавон аст. ин мавсим Хумелс аллакай 40 бозӣ гузаронид ва мавсимро бо 4 голу 1 ассист ҷамъбаст кард. мавсим албатта чӣ тавре медонем дар Уэмбли барои Хумелс ва ҳамдастагонаш бо нокомӣ ҷамъбаст шуд. дифогари 35 сола ки аз соли 2019 дар сафи Дормунд баромад мекунад, сар аз мавсими навин метавонад дар сафи гургон сина сипар кунад.
дар омади гап барсиёна нисбати Микел Мерино диққат кардааст. Бозӣ ва оморе ки ин испанӣ дар сафи Реал Сосидад нишон дод, ҷониби каталониҳоро бовар кард то нисбати ӯ диққат кунанд. Дар 39 бозии мавсими ҷорӣ Микел 7 гол заду 8 ассист ирсоли ҳамдастагон намуд. Ҳамчунин дар тими каталонӣ баронанд ки бозигари испанӣ ба услуби бозии Ханси Флик дуруст мегирад. Шартномаи нимҳиматгар бо тими Сосидад бошад, соли 2025 анҷом ёфта. Аз рӯи маълумотҳои сомонаи Трансфери маркет арзиши ӯ 50 миллион евро бошад. Бозингари 27 сола аз соли 2018 инҷониб бозингари даста аз Сан Себастьян буда ба ин тим аз Ньюкасл Юнайтед омада буд. Дар Англия рости бозиаш бо нокомиҳо пушти сар мешуд ва билохира ӯ танҳо 17 бозӣ гузаронид ва ба ватан баргашт. Вале дар сафи Реал Сосидад аз зумраи бозингарони калидӣ буда дар Барса мумкин ки фоидаовар бошад. Хулоси гапи ин ки нархи ӯ метавонад мушкилие дар роҳи гузаришаш ба дастаи ҷанҷолии Лапорта шавад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.